Беси, духтар, чӣ кора кардиста? Э, духтар, чӣ кор кардисти? Намедонам, мегум, об бигирам, намешавад, чи хеле айҷа. Ту нафаҳмидӣ, чӣ кор кардагиан иҷара? Эй, духтарам, қабалоя мега, аввал инами пойафзоло ма нишон тиен, ба оба бихӯрен. Шабнамшоб да гап нест. Духтаро, нигоҳ кунен, ҳам қабалочай нигоҳ кунен, попушои овардагиша. Медонен, ӯ даф навор карда будем, ҳами чиз 340 сомон буд, видео карда будем, шоҳид ҳастен. Ин ҳами бор некем ку 700 сума бора ина бубурем, бинен да. Ҳозир медонен, чанд сум кардаге? Ту намедонӣ, аксара ман медонам. Ҳозир ҳозир 270 сомон. Духтарако, ман шумода инами тавсия метиҳам: як бор бирен, ҳами чизаку бинен, чанд сума борай, ана баъд заказ кунен, дар равакак Шабнамшоб доставкатон кунам. Медонен, 270 сомон. Мана, беҳад хушрӯвай, ира бинен. Охи, модела кишта гап нест, беҳтарин моделакоя. Ак мо тез видео кунем, нишон тиҳем, ба ова бихӯрем. Охи, то нишон натиҳем, ова намехӯрем. Хулоса, тамошобино, дидена, чӣ хел хушрӯчаяй. Нарх ҳамагӣ 270 сомонай, ҳамаш турецкий оригинал, бори брендай. Тамошобино, чӣ хеле гуфтум то на, як бор бренд ҳама тарафа бинен, магазинора чанд сумай, чӣ хелай, баъд метонен дархост кунен. Лекин боварӣ дорум, гарантиятон метавам, ки ин нарх ягон ҷода нестай. Марамат, бурд мекунен. Ина худмон ҳами навор доштем, акция буд худаш 340 сомон. Ҳозир бо ҳамон акцияра акция карда. Унам сиёҳакам бите, чӣ хел хушрӯ туфтестай. Ҳо, ина маълимотам хушрӯа, необычный фасонак. Бовар кунен, сифатошда гап нест. Ҳозир акцияра акция кардаги 270 сомон. Успеть кунен. Мана хушрӯча будая борош, сифатош гарантия доранд. Ина як бори дига ма шумода аз наздик нишон тиҳам да, сифатошон гарантия доранд. Марама, духтарако, рақамош ҳасти, хоҳари хушрӯма, нависенша, дар равакак шумода бурда мерасона. Неки тигракш фасони ба, духтаро, ира бинен, ин моделшам ҳастай, ин моделшам ҳастай. Мана, тамом, видеора тамом кардам. Бихака овай майдай биги. Э, Латофат, як гапак дорум, намедонам, бугум, нагум та. Не, нагу, қадар кор нест, агар сахт боша, важный бугу. Немира ма гирифтам. Хай, нагума. Амира гирифтӣ? Немира гирифтам, чо кадай? Ҳуқа хушрӯ, ки хеле удобный барои корвонравак, не барои хеле ягон меҳмонӣ ту даст. Ҳозир шок шок мешавӣ, медонӣ, ҳами гапи ма ҳамия. Ман медонам, ки ӯ дафъа омадем, навор кардем, 240 сомонӣ ҳамиёра монда будем, турецкий харида будӣ худат, да ёдум ҳаста. Лекин медонӣ, ки ҳамиё ҳозир 140 сомон шудага? Дурӯғ нагӯ. Дурӯғ намегум, 140 сомон. Ина шок шок. Тамошобино, дидена, қарнак намо, хай, дигар бахилӣ нак, мон дигаро арзон бигирам. Зела обуфои фасон, обуфои хушрӯ. Тамошобино, нигоҳ кунен, ин хел обуфои фасоне, ки ина навор доштем, даётон боша, як ҳафта пеш буд. Ина и хонума худаш харида буда инҷа 240 сомонда. Ҳозир акцияи калони калон сар додагиян, нархаш 140 сомон. Бовар мекунен, турецкий оригинал 140 сомон. Ҳеҷ гап надора, 100 сумча мети обратно. Хай, одами шиносай ку, э, бой танакнем, ҳама клиентош зангиш бизанан, 100 суми парто гуфта. Хулоса, хай, гуфти гапо, ки хай, акция акция ёхи. Ина, тамошобино, дар кортон боша, страничка инами хоҳари хушум будро. Мана, ина Шабнам бренд тиҷи будроен, бинен, ира бинен, пода чӣ хел хушрӯ места, медонен. Неки қимат. Дига намепӯшиша? Дига намепӯшум, мебарда музей мемонам ша. Ина, тамошобино, 140 сомон, турецкий оригинал. Бовар кунед ку, ягон ҷодай хеле нарх нестай. Аҷоибот хушрӯвай, сирхш, сиёҳуш, однотонныйош, дидана, чанд расцветка дора, коричневыйш ҳастай. Ана баъд ини тигровкашам фасони бадай. Ма да дафа нами тигр ку маъқул шуда буд, ана ку даф нахаридам, ин даф мехарам. Барои чӣ меган, сабр кори хуба. Тамошобино, ина марамат, касе да даф маъқул шуда буд ку, нагирифта будем, ҳозир акция грандиозный кати бигирен. Не ки ҳозир бигирен, ки ҳафтаи дига мумкин бо нархҳои пешина шава. Барои ҳавай успеть кунен, гирен. Ина моделшам хушрӯи бадай, турецкиян. Ҳамаи обуфои ҳамин духтарак Туркия, бинависен ша, доставкатон мекунам. Латофат, ҳамун сумкаи тай, э, агар бовар ки, любой видеода ҳамун сумка ҳастай. Я сумка дори. Ина дидия, Шабнам бренд шоп да ин минамуд ва ё омадай под цвет сумкат намегири, охи я бренд миу миу карда мегарди. Беҳад хушрӯ, аҷоибот, фасонак. Ино бренди моран, мора медонӣ ку, ай 250 сомон болоай, лекин даи хоҳара не, ҷа 150 сомона, 150 сомон, во, 140 сомон. Ина диден, духтарако, платформаи фасон, бренди мор, турецкий оригинал. Бовар кунен, духтаро, ягон ҷо дар ин нарх нестай. Нависен ку, бурд мекунед, бовар кунен. Инами дархост кунен, беҳад бори хушрӯ мегирен. Ва медонӣ, мада чӣ маъқул шид? Мада инаи маъқул шид, инаи модел маъқул шид. Ҳами амира ӯ дафъаш да вай 250 сум буд, 240 сум буд. Ина ҳозир бошад, духтаро, и акция дига гуфти гапо ки намешава. Барои ҳавай успеть кунен, бинависен шуна, доставкатон кунан. Ина мира бирен, любой ҷора пирсен, 250 поё намеёвен, лекин 140 сомон шид. Шок, духтаро, марамат. Ине ки хушрӯ, ма бигирам, фасона, ду цвет. Это ё ай биги, хай, қадат пастай ку, ай вай биги, қадат баланд мешава. Ҳам сумка чӣ дорӣ? Вечно ами катитай. Я бо распаковка, распаковка, чек. Духтаро, сумкаи корвонтиҷӣ. Ина тамошобино дидена, документа мумкин нест нишон додан. Хулоса, инам хел. Одноразовый барои холодильник, чун ҳар вақта повербанк барои айфон ҷавон. Ина тамошобино, распаковка, чек. Оинача. Хорошо гуфтани будуме. Ина дору пору. Хай, ман сумка ман нишон айтима, барои ки сумкаи ман фақат пул дорад, дига ҳечи надорад, дига ҳечи надорад. Хулоса, тамошобинони азиз, рақамҳо ҳаста, бинависем. Шанси беҳтарин, ман аз сидқи дил шумо давози гуфтаистам, барои духтар бояд борора ҳамаша бифурӯшад, дига чӣ биёра? Обуф намеёра. Барои анава ин нархҳора ай нархи заводам арзон додестай. Э, намерем, иқа дер шиде, рафтан дар кор. Гудако тоқаян швакира чӣ кор мекунӣ? Ту ҳози амёра харидасти? Она гуфти, пул надорум. Оҳ, бача, ҳамун сумкара ма тада беҳуда нишон додум. Биё, аями ма, айма қарз гирифтана. Биё, ту ай ҳамё қарз бигӣ, корти Алифу Душанбе Сити катику. Душанбе Ситира корти дастрас касе дошта боша, корти Алиф, корти Салом дошта бошанд, ина метавонанд қарз бигиранд. Ина тиам метавонӣ қарз бигирӣ беминатак. Чо мекунӣ? Бо ман дурӯз пас зангт мезанам, ки барои кӯдако бояд формаи мактабӣ бихарам, пул мабуте. Аюдае ки дӯстӣ дӯстиву биё барои ҳавай. Ина тамошобино, шумоям мисол ай ҳар кас қарз нагирену биёен. Ина корти Алифу, корти Салом, баъд Душанбе Сити корти дастрасаш кати то 3 моҳа бефоиз қарз метиҳанд тона. Ва медонед, ту медонӣ чи? Ина ира нагирифти, ина ира 110 сум кардагия. Ишам 110. Вай, вай, баъд медонен, ҳамаи борош бори Туркияй. Духтаро, инами зелоҳора 110 сомон кардагиян. Э, қарз бигирем, барои буфурӯшем корвонда. Хушрӯа, материал фурӯшода, кирта фурӯшода ва ё якҷо медонанд. Хай, обуфурӯшо намегирам, барои ки хумон бор доре мегану, лекин ина тамошобино, шумоям метавонед харидорӣ кунед, лекин дигаруда хумо намефурӯшем. Хулоса, Шабнамда нависен, доставкатон мекуна. Ҳозир бояд дигар чӣ бор биёра, барои аму чӣ боре ки дора ку, турки пояфзол ҳамаша як баробар арзон додистай. Духтаро, касе мисол овша мегири, бо ов медоди ана иҷада. Хулоса, тамошобинони азиз, мара марҳамат, нависен шуна.